салом бинандаҳои гироми нашри навбати хабарро аз шабакаи ҷаҳоннамо манзуратон мегардонем ин соат дар студия бо шумо сафархуҷа ризозода бинандаҳои гиромӣ тавре иттилоъ дода будем дар асоси фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 июли соли 2024 маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ кормандони ташкилотҳои буҷетӣ андозаи нафақа ва стипендия зиёд карда мешавад ҳоло таваҷҷӯҳ намоед ба тавзеҳот оид ба амалӣ намудани фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 9 январи соли 2024 таҳти рақами 671 дар бораи тадбирҳои тақвиятбахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимои аҳолӣ зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавои хизматчиёни давлатӣ кормандони ташкилотҳои буҷетӣ андозаи нафақа ва стипендия اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پریزیدنت جمهوری تاجکستان محترم امام علی رحمان در سیاست اقتصادی و اجتماعی دولت مسئله بلند برداشتن سطح و صفت زندگی اهالی را یکی از افضلیت های аввалин дараҷа муайян намуданд дар ин робита моҳи декабри соли 2023 пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатии худ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон супориш доданд ки аз 1 январи соли 2024 маоши вазифавии хизматчиёни ҳарбӣ кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ вадигар кормандони онҳо инчунин аз 1 июли соли 2024 маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ муассисаҳои соҳаҳои маориф илм фарҳанг варзиш тандурустӣ ҳифзи иҷтимоӣ ва ташкилотҳои дигари буҷетӣ нафақа ва стипендия зиёд карда шавад бо мақсади амалӣ намудани дастури мазкур санаи 9 январи соли 2024 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои тақвиятбахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ кормандони ташкилотҳои буҷетӣ андозаи нафақа ва стипендия ба имзо расонида шуд мутобиқи фармони мазкур аз 1 июли соли 2024 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумӣ яъне мактабҳои миёна аз ҷумла муаллимони мактабҳои таҳсилоти умумӣ аз синфи як то 1здаҳ литсейҳо гимназияҳо ҳамаи мактабинтернатҳо мураббиёни муассисаҳои томактабӣ аз ҷумла кӯдакистон ва боқчаҳои кӯдакона ба андозаи чл фоиз зиёд карда мешавад ҳамзамон бо ин маоши вазифавии кормандони дигар муассисаҳои соҳаи маориф аз ҷумла муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ мактабҳои махсуси варзишӣ коллеҷҳо донишкадаю марказҳои такмили ихтисос ва дигар муассисаҳои соҳаи маориф инчунин маоши вазифавии кормандони соҳаи илм ба андозаи чл фоиз зиёд мегардад музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ аз ҷумла муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ беморхонаҳо марказҳои саломатӣ ва дигар муассисаҳои соҳаи тандурустӣ чил фоиз зиёд гардида пардохти он аз рӯи дастуруламал оид ба тартиби таъин ва пардохти музди меҳнати кормандони ташкилоту муассисаҳои тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон аддар ин баробар музди маоши кормандони соҳаи таъминоти иҷтимоӣ аз ҷумла хонаинтернатҳо барои маъюбону пиронсолон осоишгоҳҳо литсейинтернати касбии махсуси маъюбон шӯъбаҳои кӯмаки иҷтимоӣ дар хона ва дигар муассисаҳои соҳа ба андозаи 4 физ зиёд карда мешавад дар асоси фармони мазкур инчунин маоши вазифавии кормандони соҳаи фарҳанг аз ҷумла китобхонаҳо осорхонаҳо клубҳо театрҳо матбуоти даврӣ ва нашрияҳо низ ч зиёд карда мешаванд бо мақсади ҷалб намудани мутахассисони болоиқат ба хизмати давлатӣ андозаи маоши заминавӣ барои мансабҳои маъмурии хизмати давлатӣ мақомоти идораи давлатӣ мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокумияти давлатӣ мақомоти худидоракунии шаҳраку деҳот 4 зиёд мегардад мутобиқи фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 9 январи соли 2024 таҳти рақами 671 дар бораи тадбирҳои тақвиятбахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ кормандони ташкилотҳои буҷетӣ андозаи нафақа ва стипендия аз 1у июли соли 2024 ҳадди ақали музди меҳнат дар тамоми соҳаҳои иқтисодиёти мамлакат ба андозаи 800 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шудааст ҳамчунин стипендияҳои амалкунанда аз ҷумлан стипендияҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ابتدایی و میانه کسبی برای دانشجویان مؤسسه های تحصیلات عالی کسبی برای اسپیرانتون مؤسسه های تحصیلات عالی کسبی و علمی استیپندی دولتی برای دانشجویان مؤسسه های تحصیلات عالی کسبی نیز چیل فیز بالا برده می شود مطابق فرمان مذکور از یکم ایول سال 2024 نفقه های سغورتوی، مهنتی و اجتماعی اینچونین ایلوه پولی با آنها در حجم سی فیز از اندازه مقرر شده еява ё зиёд карда мешаванд таъмини маблағгузории зиёдшавии музди меҳнати кормандони соҳаҳои буҷетӣ нафақа ва стипендия пурра аз ҳисоби маблағҳои буҷети давлатӣ амалӣ гардида барои ин мақсад беш аз ду миллиард сомонӣ маблағҳои иловагӣ равона карда мешавад бинандаҳои гиромӣ иттилои бештар оид ба ин ва дигар рӯйдодҳои муҳими рӯзро шумо метавонед аз сомонаи интернетии мо cw gtv tg дастрас намоед بوشبک جهنمو بیمنهد